салом дӯстон, дар ин видео бо приложени Golden Click пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложене дар поёни видео мешавад. барои пул кор кардан ҳамин экранда зер мекунем ва ина баланси мо зиёд шудиса. ҳамин хел пул кор кардан мегирем. ва дар инҷа shop магазин да бошад, дар инҷа мо метавонем автоклик бихарем, як баробар пул мо зиёд шавад, ё ки автокликер мехарем, худаш экранда зер кардан мегирад, мо кор намекунем. ва дар инҷа бошад гуфтагие ки агар 1 миллион дар баланстон шида, шумо метавонед пултонро бигиред. ва барои пулмона гирифтан мери хоначада зер мекунем ва галочкаро зер мекунем. Запрос на выплату доступен от $10, яъне ки $10 дар шотмо бошад, баъд метавонем дар PayPal бигирем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.